салом тамошобинон аз Светайснай мо аз хонаи очам омадем хонаи анушон буд бирем ман нарафтам ҳолям кризис ман намедонам ай сентябр ай кризис шидаги амада ай и қарз ба вай қарз ай вай қарз ба и қарз ҳам хел короче ман дар магазин будем гуфтем ки чӣ гирем игрушка гирифтани будем ша ягон формача ба ма гуфтем ҳама чизи нас памперс мегирем ба серпулсаем ба ягон падарка хушруш мегирем памперс гирифтем ша ду пачкаам хеле кекс гирифтем дута чокопай гирифтем хеле кофеора барои онҷа гирифтем ва нонора нишонтем нонои хушрӯ гирифтем тамошобино дар пайкарам хеле нонои калони хушрӯайна 11 семи иши намедонам чанд семиш 4 мақдор 4 тари нон гирифтем ай майда чайдак акиб мерем бегаем актим биём очам қадя ҷоя бурем очам нарафта маро ждад кадад баъд ма гуфтем ба ҳами худмон ман мерам очам манижа кофео биби кофеи безибак намехӯрам биёранша намехӯрам мега ия шарафа да кисад медузис ба ма худм бо кофеи халол меёрам шаву кофео данаш мемад дата ҳам ирӯз рафта будем чи фестивалай чизе рафта будем ам короче чиз буд чия номиям ярмаркаи чи хелмо ранги германия ярмарка демаса 70 сум да билет харидан ё мухтмон пул дорем биём ора баргуфтам бурдум шона ҳеҷ маъне надошт 70 сум да ҳаво паридам додан шо аз ячам моша хона мерем